ассалому алайкум бародарои ҷон, содои хубен, саломатиятатон содои хубай. Бародарои ҷон, ай ҳаматон хоҳиш илтимос подписатсия ярдонагӣ лайка меҷихем ва курси имрӯзаи моро мефаҳмем. имрӯз 22 июн соат 6:35 ба вақти Москва саҳар ва 8:35 ба вақти Тоҷикистон саҳар. курс дар банкҳо ва ҳозир дар программаи Tramvay Plus нишон метавон. курс як программаи просто ради интерес нишон мета курс. Неки ростида манам худмам намедонам ҳақиқат дора ё не. 1000 рубл 203 сомон, доллар 18.56, евро бошад бародари азиз 7.67 ва сомонӣ бошад. мезанем бародарои ҷон, курси банкҳои хубона нишонтон метавон. курс 176 буд, имрӯз 177, яъне ки 1 сум боло шуд. бо Бонки Миллии Тоҷикистон, Бонки Эсхат, Алифбонк, Сибтаминбонк, Ҳумо, Газпромбанк, Коммерсбонки Тоҷикистон, Орионбонк ва Душанбесити бародарои азиз ҳамаш 177 шуд. ва гуфтаниём бародарои ҷон ки лайк подписатсияро фаромӯш накунед. ин дастгирии шумо як пешравии моҳай. хоҳиш мекунем дар комментариҳо ҳар як гапҳои безеб қабеҳ назанед ва худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. бачаҳои чай ҷон.